салом дуруди бепоён ба ҳар яки шумоён дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Рӯзи ҳар яки шумо ба хайр ва шодӣ бошад ва ҳар ки ҷое бошед худованд нигаҳбонтон бошад. Ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон. Ай ҳаматон миннатдорам ва дар навори навбатии мо ремонт бо узорни валик бародаро бо ремонти нав бо валики гилпартоӣ нами хона шипакиловка задагия тамом. Ай болои шипакиловка фақат грунтовкаш задагиянд, эмулсия задагӣ несте. Ҳозир мо ай болои ҳамин шипакиловка гил мепартоем ба свети шоколадни гили номери 10 мезанем ва бисёри бародаро гуфта буданд ки бародар гил парто ягон навори гил пешкаши мо гардон ва гилои фурӯшӣ боша. Агар номеро табтия ё ки бисёриҳо дар комментариям менависонанд номеро табтия бародаро дар ҳамин болои экран ва дар баннери каналам номерои мо ҳастай ва дар охирои видеоам мемонад номерома. Метавонед занг бизанед, насоти нарх навои ремонт суҳбат мекунем ё ки ҷоиша намефаҳмед. Ай тарзи гилзанӣ, ай паталокзанӣ, ай обшивка фарқ надорад, ки ҷоиша намефаҳмед метавонед дар ватсап ё имо бинависонед. Иншаалло ба чен мефаҳмидагии худмон бо бародаро советонам метем, мегем ки ҷоиша чӣ хеле кунед ё ки ай ки ҷои кор сар кунед. Ва дар ҳамин хона бародаро 6 дона колери шоколадни свет рафтагия ва 3 литр эмулсия, як қити клей певаи қазоқӣ рафтагия ва як 5 кг декоративни лак, 10 дона зарҳал. Баъд аз гилпартоӣ лакш мезанем. Ба ҳамин хотир лакам истифода бурдагием ки шитоби моҳиш нешава ва ин ремонта дар Ленинский район дар шаҳри Душанбе кардагием. Ва бисёри бародаро мегуфтанд ки ҳамин гили номери 10 фурӯшӣ дорӣ бародаро, як донаи дигаш фурӯшӣ мондагия. Метавонед ватсап бинависонед, адресона битен ё залогша ё сумша партоен картада метавонед харидорӣ кунед. Иншаалло ки беҳтарин гилай ва баракатам меёбед ай гилои узорни валик. Ва ҳамин секретша бифаҳмед камтар заданашо ёд бигиред. Иншаалло баракати конкретна меёбед ва ҳар яки шумо метавонед ки ҳамин хел гил партоем. Бисёриҳо гуфтанд ки бародар ту лазер қатӣ мепартоӣ, мо бе лазер чӣ хел гил партоем. Бародаро ҳамаи секретҳоша гуфтагием дар канал метавонед дуромада тамошо кунед ё ки ай наворои пешниам тарзи ранг тайёркунӣ ҳамаша ба худтона ёд бигиред ва ай тарзи гилзанӣ бохабар шавед. Метавонед ремонт кунед шумоам. Ва бародаро секретиш ҳамин қадаре ки гилоро регировка карданаша ёд бигирем ва рост задана ёд бигирем. Тамом ин гил дига секрет надорад, ягон тарзи секрет ба ҷоӣ надорад ки мо пешкаши шумо нагардонем, мақсад шуморо нагием. Ва ина бародаро мо гилзаниро полни тамом кем, ин хона полни ина гил задем, тамом кем, тайёр шудагиай. Ва ҳамин калидоршам гил задагием, калидорша ба свети сиёҳ задагием. Гили 55 дар калидор истифода бурдагием. Калидора тарзи коркардаши несте, ба он хотире ки худам тоқ будам. Ба ҳамин хотир як камтарак навор карда тонистам, як додара камера кард камтар навор карда тонистам тарзи коркардша ва калидорша худам тоқа гил партофта будам. Ва дӯстони азиз дастгириро фаромӯш намекунем. Мисли ҳарвақта ва касоне ки мехоҳанд ремонт кунанд, ина номеро болои экранда метавонанд дар ватсап имо бинависонанд. Иншаалло бо насоити нарху наво суҳбат мекунем, ки ҷое ки набоша мерем ремонт мекунем. Ва ҳар яки шуморо худованд нигаҳбон бошад. То навораи ояндаи Сафархон ТВ-ро дастгирира фаромӯш